идомаи силсила чорабиниҳо оид ба ошкор ва пешгирии далелҳои истифодаи ғайриқонунӣ ва худсарона ғасб намудани қитъаҳои замини муассисаҳои соҳаи маориф аз ҷониби гурӯҳи корӣ дар шаҳри Саравшани вилояти Суғд ва ноҳияи Тоҷикободи минтақаи Рашт ду ҳолати истифодаи ғайриқонунии қитъаҳои замини муассисаҳои таълимӣ ошкор карда шуд. дар натиҷаи гузарондани санҷишҳои прокурорӣ муайян гардид ки сокини шаҳри Саравшан Зоиров Холиқ, директори ҷамъияти саҳомии кушодаи Суруш, соли 2005 масоати 0,42 гектар қитъаи замини гимназияи рақами 1-ро худсарона ғасб намуда, дар он иншооти дуошёнаро бунёд намудааст. моҳи майи соли равон гурӯҳи корӣ омаданд ва 42 сотиқ замин ва бо марин бино ба мувозанати худи гимназия гузаронда шудааст. соли 2005 аз тарафи роҳбарияти ҷамъияти саҳомии кушодаи Суруш Зоиров Холиқ 42 сотиқ замини муассиса бо як бинои таълимӣ худсарона ғасб карда шуд. моҳи майи соли 2023 ҳолати ғасби замини гимназияи рақами 1 бартараф карда шуд ва замин бо бинои иловагӣ ба тавозуни гимназия гузаронда шуд. оид ба ҳолати мазкур аз тарафи прокуратураи шаҳри Саравшан эътироз оварда шуда, дар асоси он қарори раиси шаҳри Саравшан дар бораи вобаста намудани масоҳати 0,42 гектар қитъаи замини худсарона ғасб намудаи ҷамъияти саҳомии кушодаи Суруш бароварда шуд. дар натиҷа қитъаи замини мазкур ба ҳолати аввала баргардонида шуда, пурра ба ҳудуди муассисаи таълимии гимназияи рақами 1 вобаста карда шуд. соли 2005 аз ҷониби директори ҷамъияти саҳомии кушодаи Суруш Зоиров Холиқ як қисми қитъаи замини муассиса худсарона ғасб намудааст ки масоҳати умумии он 42 сотиқро дар бар мегирад. моҳи майи соли ҷорӣ қитъаи замин ба майдони 42 сотиқ ба мувозинаи муассиса баргардонда дода шуда бо сертификати ҳуқуқи истифодаи замин таъмин карда шуд. дар рафти санҷишҳои прокурорӣ масоҳати 0,40 га қитъаи замини муассисаи таълимии гимназияи рақами 1 шаҳр ки худсарона аз ҷониби роҳбари ҷСК Суруш Шаҳрванд Холиқов Зоир ғайриқонунӣ мавриди истифодабарӣ қарор дошт, ба пуррагӣ ба ҳолати аввала баргардонида шуда, он ба тавозуни гимназия гузаронида шуд. ҳамзамон зимни гузарондани санҷиши гурӯҳи корӣ далели дигари худсарона ғасб намудани қитъаи замини муассисаи соҳаи маориф дар ноҳияи Тоҷикободи минтақаи Рашт аз тарафи сокини деҳаи Нӯшшори ҷамоати деҳоти Нӯшшори ноҳияи мазкур Исмоилов Маъруф ошкор гардид. чунончи номбурда соли 2015 масоҳати 150 метри мураббаъ қитъаи замини муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 6 деҳаи Нӯшшоро худсарона ғасб намуда ба манфиати шахсияш истифода бурдааст. аз соли 2015 1 сотиқ замини мактаби рақами 6ро ба фоидаи худ дароварда будам. аз тарафи мақомоти ҳизби ҳуқуқ ҳамин замин ба ҳолати аввала баргардонда шуд. шаҳрванди деҳаи Нӯшшор Исмоилов Маъруфҷон замини муассисаи таълимии рақами 6ро ба миқдори 1 сотиқ аз они худ намуда ба манфиати худ истифода мебурд. дар натиҷаи комиссияи муштарак замини муассиса ба ҳолати аввала баргардонда шуд. аз ҷониби прокуратураи ноҳияи Тоҷикобод оид ба бартараф кардани қонунвайронкунӣ ошкор гардида, ба мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия амр ирсол карда шуд. дар натиҷа бо қарори раиси ноҳияи Тоҷикобод қитъаи замини мазкур ба ҳолати аввала баргардонида шуда, ба тавозуни муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 6 ноҳияи Тоҷикобод гузаронида шуд. санҷиш гузаронда шуда дар мактаби таҳсилоти ҳамагонии рақами 6 ҷамоати деҳоти Нӯшшори ноҳияи Тоҷикобод муайян карда шуд ки Исмоилов Маъруфхоҷа Қози ҷонавиш ки сокини ҷамоати деҳоти Нӯшшор бошад 150 метри квадрати қитъаи заминҳои истифодаи мактаби таҳсилоти ҳамагонии рақами 6ро мавриди истифодаи ғайриқонунӣ қарор додааст. аз тарафи прокуратураи ноҳия унвони раиси ноҳия ҷиҳати ба ҳолати аввала баргардондани ҳудуди қитъаи замини худсарона ишғол гарда амр ирсол карда шуд ки айни замин ҳудуди заминҳои мазкур ба ҳолати аввала баргардонда шуд. шаҳрвандоне ки то ҳанӯз қитъаи замини назди муассисаҳои таълимиро ғайриқонунӣ истифода мебаранд, ихтиёран бояд онро ба ҳолати аввала баргардонанд. дар акси ҳол нисбат ба онҳо тибқи қонунгузорӣ чораҳои дахлдор андешида мешавад.